34 сол муқаддам халқи кӯҳанбунёд ва тамаддунсози тоҷик ба як дастоварди муҳими таърихӣ, яъне ки ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ноил гардид, ки ҳамасола дар саросари мамлакат бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. Ва маҳз ҳамин як санаи муҳим замина гузошт, ки Тоҷикистон баробари давлатҳои соҳибтамаддун ва мутамаддини олам гардад ва бо ин васила ҳамчун субъекти пешбарандаи муносибатҳои байналмилалӣ эътироф гардад. дар ин зимн истиқлолияти давлатӣ барои Тоҷикистон ва ҷомеаи он тавсея ва рушди бесобиқа бахшид ва тӯли даврони соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон зери сиёсати хиратмандонаи асосгузори Сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун солҳои пур аз ободкориву созандагӣ, рушди бемайдон ва муждаҳои фараҳбахши сиёсиву фарҳангӣ сабт гардиданд. امروز مفهوم‌های زیادی از قبیل استقلال سیاسی، استقلال انرژتیکی، استقلال اقتصادی و مانند اینها هستند که همدیگر فرق میکنند، اما مفهوم اساسی که این همه مستقلیت‌ها را به همدیگر متحد میکند این هم هست استقلال سیاسی، یعنی که همون استقلالی که در آن دولت مستقل است، در آن سرزمین متحد است و همون حقوق و آزادی‌های شهروندان آن برآورده کرده میشوند.